салому дуруди бе поён тамошобинони канали фут бародарон. Пас аз анҷоми Копа Америка ва Евро 2020 яке аз мавзӯъҳои асосии нашрияҳо ва умуман мавзӯи асосии баҳс байни мухлисони футбол ин туби тиллоӣ аст. Хоҳ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва хоҳ дар ҳаёти воқеӣ ҳатто нафароне ки аз футбол дуранд дар ин бора гап заданд. Фаворитҳо бисёранд ва нашрияи Голком то 20ро нашр кардааст. Дар байни ин 20 беҳтарин номҳои тамоман гуногунро вохӯрдан мумкин аст. Аз ҷумла Эрлинг Холланд, Мейсон Маунт, Федерико Кьеза, Рубен Диаш ва ҳатто Педри ҷавон ки яке аз кашфиётҳои асосии соли гузашта буд. Ҳамаи мо медонем ки танҳо 4 нафар аз ин байн фаворити асосӣ ба шумор мераванд. Месси, Канте, Левандовски ва Жоржиньо. Ҳамаи ширкатҳои букмекерӣ маҳз ҳамин нафаронро фаворитҳои асосӣ мешуморанд. Ва албатта фаворити ҳақиқӣ аз ин байн Лео Месси ба шумор меравад. Медонам ки ҳозир бисёр нафарон дар комментария менависанд ки абача беақли Месси ҳеҷ кор накарда, ӯ вабше арзанда нест. Аммо дӯстони азиз, ҳамлагари аргентиниро фаворити асосӣ гуфтан ин фикри шахсии ман намебошад. Ки бештар аз супоридани туби тиллоӣ ба Месси норозӣ аст? Маросими ҷоизасупории туби тиллоӣ кай баргузор мешавад? Чаро имсол он фарқкунанда хоҳад буд? Ва чӣ тавр якбора ба ду футболбоз имсол туби тиллоӣ месупоранд? Ба ҳамаи ин саволҳо дар барномаи имрӯза маълумоти пурра пайдо хоҳед кард. Вале пеш аз оғоз биёед бисанҷем ки оё шумо метавонед ба ин саволи на чандон мушкили мо ҷавоб диҳед. Охир он маротиба пеш аз Роналду ва Месси кадом футболбоз ғолиби туби тиллоӣ шуда буд? се нафаре ки аввалин шуда ҷавоби дуруст медиҳанд, дар видеои оянда номашонро мегирем. шумо варзишро дӯст медориду мехоҳед ки тамошои рақобатҳову бозиҳоро боз ҳам ҷолибтар кунед? Ин тавр бошад метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз як икс истифода кунед. инҷо ба ҳамаи рӯйдодҳои варзишӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод карда мешаванд. агар шумо то ҳол регистратсия накарда бошед, пас баръакс ба шумо хушхабар дорам. ҳангоми регистратсия агар дар ҷои промокод калимаи ташвиқро истифода кунед, пас ба шумо то 1140 сомонӣ бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментария. барномаи имрӯзаро ба намуди саволу ҷавоб мекунем. саволро медиҳему, баъдан ҷавобашро ҳам ба саҳми шумо мерасонем. ки бештар аз он норозӣ аст ки туби тиллоиро Месси ба даст орад? дурусттар мешуд агар калимаи киҳоро истифода мекардем, зеро ҳамаи мухлисони Челси дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо як овоз менависанд ки баъз футболбозони дастаи онҳо ё Нголо Канте ва ё Жоржиньо бояд туби тиллоиро ба даст оранд. ҳатто собиқ футболбози дастаи лондонӣ Золо чунин мешуморад ки бояд Жоржиньо туби тиллоиро ба даст орад. ӯ менависад ки на Месси ва на Роналду дар сатҳи даставии мавсими он қадар хубро паси сар накарданд. Жоржиньо бояд туби тиллоиро ба даст меовардааст. аммо барои чӣ? танҳо ба хотири он ки Челси ӯ ғолиби лигаи чемпионҳо ва мунтахабаш ғолиби Евро шуд? магар ба ҳамин хотир туби тиллоӣ супоридан мумкин аст? дар Челси нисбат ба Жоржиньо дида Канте дар хати нимҳимояи бозии ҷолибтарро нишон медод. дар мунтахаби Италия ҳам Жоржиньо ягон амали хотирмоне накардааст ки ба ин хотир туби тиллоиро ба даст орад. 5 гол ва 2 партофти головар дар соли 2021 ӯро ҳатто фаворит шуморидан аз рӯи одоб нест. ба ҳар ҳол туби тиллоӣ ҷоизаи инфиродӣ аст. оиди Канте бошад, бояд гӯем ки агар ба ӯ туби тиллоиро супоранд, ҳеҷ кас шикоят нахоҳад кард. ӯ дар муқоиса бо Жоржиньо 10 маротиба бештар арзандатар аст. саволи дуюм, маросими ҷоизасупории туби тиллоӣ кай ва дар куҷо баргузор мегардад? ин маъракаи ниҳоят муҳими футболӣ чун анъана дар моҳи охири сол баргузор мегардад. аниқтараш 5 декабр. макони баргузориаш ҳам аз рӯи анъана шаҳри Париж аст. хело ҷолиб хоҳад буд дидани он ки онро чӣ гуна дар шароити пандемия баргузор мекунанд. он мисли ҷоизасупории FIFA дар соли гузашта онлайн нахоҳад буд, балки ба таври муқаррарӣ бо иштироки футболбозону тренерон ва дигар дар толори калон баргузор мегардад. саволи сеюм, чаро имсол маросими ҷоизасупории туби тиллоӣ фарқкунанда хоҳад буд? 26 июл нашрияи Леквик бо нашри хабари ҳангомавӣ ҳама мухлисонро шок кард, хусусан онҳое ки маросими ҷоизасупории туби тиллоиро интизор буданд. ин маросим таърихӣ ва фарқкунанда хоҳад буд. дарё доред ки соли гузашта туби тиллоиро ки ба даст оварда буд? расман ҳеҷ кас, аммо ҳамаи мо медонем ки нафари арзандатаре нисбат ба Левандовски набуд. Франс футбол метавонист бе маросим ва ҳатто бе овоздиҳӣ ин ҷоизаро ба Левандовски супорад, аммо ин корро накард. ҳеҷ кас зидди ин чиз набуд. дар натиҷа ҳама аз Франс футбол норозӣ монданд. мегӯянд ки агар гуноҳ карда бошӣ ва аз сидқи дил тавба кунӣ, он бахшида мешавад. ҳамон нашрияи Леквик дар давоми мақолааш хабар медиҳад ки Франс футбол имсол дар як маросим якбора ба ду футболбоз туби тиллоӣ месупорад, аз рӯи натиҷаҳои соли гузашта ва албатта барои соли оянда. хайр чӣ гуфтанием? беҳтарин кор. бешубҳа барои соли гузашта Левандовски бояд онро ба даст орад. нисбати ғолиби ҷоиза дар соли 2021 ҳам ягон шубҳае намондааст. Лео Месси хело қавӣ дар рейтинги фаворитҳо пешсаф мебошад. бо эҳтимоли калон дар як
рӯз ва дар як саҳна мо Месси ва Левандовскиро бо туби тиллоӣ дар даст хоҳем дид. Барои яке ҷоизаи ҳафтумаш, барои дигаре ҷоизаи якумаш ки ноадолатона рафтор карда дар вақташ насупорида буданд. фикру ақидаи шуморо оиди ин мавзӯъ фаҳмидан хело шавқовар аст. бинобар ин дар комментария нависед, лайк, обуна шудан ва пахш кардани зангуларо фаромӯш накунед, зеро ҳамаи меҳнатҳои мо ба хотири шумост. бе дастгирии шумо мо ҳеҷем. бигзор ҳамеша саломат ва сарбаланд бошед. хайр, то барномаҳои оянда.